Муллозуҳур Тоҳирӣ табиби роҳшинос, гиёҳшинос, соли 2002 унвони беҳтарин табиби Россия, соли 2003 унвони беҳтарин табиби ҳазорсолаи сеюмро соҳиб шудааст. соли 2003 номи ӯ ба китоби рекордҳои Гиннес дохил шудааст. Муллозуҳур Тоҳирӣ номзади фанҳои тиб, аъзо-корреспонденти Академияи фанҳои технологии Россия, дорандаи медали садоқат, лавреати мукофоти Суқрот мебошад. муаллифи 10 намуд чойҳои табобатӣ доктор Тоҳирӣ, 2 намуд чойи хушбӯй, малҳами доктор Тоҳирӣ ва боз якчанд маводи дорворӣ буда бо медал ва дипломҳои байналхалқӣ сазовор гардидааст. агар шуморо бемориҳои сунмуҳра, дилу гурда, меъда ва дигар бемориҳо азият медиҳад, биёед ва аз маслиҳатҳои муфид табобати ин табиби нотакрор баҳравар шавед. асоси боигари давлат мардум ин саломатӣ аст, чунки саломатӣ бо пул харида намешавад ва бояд ҳар як инсон нисбати саломатии худаш ғамхор бошад, аҳамият диҳад, чунки вақте ки бемор шуд, инвалид шуд, маҷрур шуд, он вақт табобат мушкил мешавад. мақсади асосӣ мо масалан мо ҳоз дар ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ дар беморхонае ки нав ифтидо шудааст наҷот омадем муҳлати 1 моҳ он чи ки аз дастамон мебиёяд барои беморони вилоят кӯмак кунем, чунки имрӯз мо дар сатҳи ҷаҳонӣ беморое мебинем. ҳамроҳи ман яке аз шогирдҳои ман ки имрӯз аллакай дар Россия шӯҳрат зиёд пайдо кардааст, Бахтиёр Шоҳуф, мутахассиси махсус сунмуҳра, дигар беморҳо аз он ҷумла бемориҳои дил, меъда, рӯда, саратон ки ман имрӯз дар Россия аксари ин беморҳо бо даво ёфтам, ба шарте ки худи бемор кӯшиш кунад бо ман ҳамкорӣ кунад. бе майлу рағбату бе хоҳиши вай ягон кас ягон беморро табобат карда наметавонад ва ҳатто ман тамоми хеш таборам ки ба ман ҳамчун духтур муроҷиат накунанд, ман бо онҳо ягон сару кор намекунам, чунки онҳо омода нестанд аз ҷиҳати рӯҳӣ. дар ҳолати омода будан албатта тамоми бемор шифо ёфтанаш мумкин. ҳама чиз дар дасти худи инсон ва худо ҳаст ва дар табиат аст. ва имрӯз ман умуман чӣ хеле ки Абуалим Сино дар вақташ қариб ки гӯем ягон донишгоҳ хондагӣ набуд, дар назди олимои алоҳида дарс омӯхта ва бо лаёқати худ гиёҳҳое омӯхтанд ва аз ҳамон китобҳое ки Абуалим Сино навистагӣ баъзе чизҳои мо истифода карда бевосита дороҳое дар истеҳсолот ҷорӣ намудем. масалан имрӯз ман дар ҳудуди Россия 4 намуд дорувориро истеҳсолошо мондам ки албатта ман маблағи зиёди калон надорам ки миллион чиза барорам. як меъёри муайян қити кам мебурам, он шахсиятҳое ки мара мешиносанд аз ман мегиранд, истифода мекунанд. ва имрӯз шумо метавонед дар интернет омода бинед, касби филм ҳаст ки ду чизи оддии мо ки масалан аз ширии камол сохта шудагӣ ферулахи доктор Тоҳирӣ инҷо изҳои харчанг, баъд глутамини кислота, куркума ҷой дошта шудааст. дар Россия ҳам сабти ном шудагӣ дар вазорати беҳдошт ва дигараш замч ки ин макромикроэлемент дар якҷоягӣ аллакай дар бисёр марказҳои саратоншиносӣ Россия истифода мешаванд. аз он ҷумла дар шаҳри Санкт-Петербург корҳои илмӣ рафтагӣ зиёда аз 500 бемор. албатта ҳама беморро як хел таъсир намекунад. ҳатто 100% беморҳои саратон будагӣ шифо ёфтагиҳо ҳастанд, беҳтар шудагӣ ҳастанд. вай аз худи инсон вобастагӣ дорад ва мақсади мо фақат ин ки на ин ки табобат кардан, омӯзонидан. ва чӣ тавре ки Синои бузургвор дар вақташ гуфтагӣ одамон аз беморӣ не аз нодонӣ мемуранд. барои мин бисёр хуб мешуд ки масалан дар сайфҳои рӯзномаҳо, радио, телевизор бисёртар барои пешгирӣ куни бемориҳо омӯзондан даркор ки мардуми мо солим бошад. ҳар чӣ қадар мардум солим бошад, давлати мо бойтару пурқувваттар мешавад. чунки имрӯз агар бинед аксар мардум Россия меранд, марди кор мебиён, аз онҷа омадан маблағи коркардагиашо сарфи табобат мешавад. фақат барои табобат хароҷот мекунанд, бо ҳамин қадри маблағ нест мешавад. агар солим бошанд, албатта пешравӣ ҳаст, ҷамъият пеш мерад, истеҳсолот хуб мешавад. ва дар ҳолати масалан аз тарафи ҳукумати вилоят дастгирӣ ёфтам, мо омода ҳастем ки ҳар 3 моҳ омода беморро табобат кунем, дар байни мардум ташвиқот барем, духтурое тайёр кунем, бо ҳамон системи ҷорӣ кор кардагӣ. масалан имрӯз шахсиятҳое ки бо интернет кор карда метавонанд, бо воситаи интернет дар тамоми дунё, масалан ман ягон ҷо чизҳои худамро пешкаш накардам, пештар барои унвон додан дигар чиз мо ҳуҷҷат тайёр мекардем бо воситаи вазоратҳо. мана имрӯз қариб ки тамоми унвонҳоро ман бо воситаи интернет
мақолаҳои мана хондагӣ, китобҳои мана хондагӣ, беморо худашо хонда худашо шифо меёбанд. хош мана ҳозир ба қариби масалан мана олмон даъват кардагиам, ман дарс диҳам. бисёр одамо пештар мегуфтанд аз ҳама тараққӣ кардагӣ олмон ҳаст, герман ҳаст. Неки ҳатто онҳо ҳам вақте ки дар интернет таҳлил кардан тактика, методҳои кории мо, табиӣ дармони гиёҳое ки мисол дар мо ҳаст истифода мешавад, ҷамъият пеш мерад. Масалан дар вилояти Хатлон дар Шартуз аз Япония ду нафар мутахассис, якта тарҷумон омаданд, 3 рӯз дар хонаи ман буданд, дар китобхонаи ман. Аз он ҷо 7 китобо гирифта бурда аз забони русӣ ба англисӣ, ҷапонӣ тарҷума карданд. ҳамроҳи ман масалан Кӯли Искандар, қаторгоҳҳои Зарафшонро давр заданд. Бо худашо давр зада омада аз ҳама зиёд миқдори ширинбие ки дар Шартуз буд, дар он ҷо дар давоми 3 моҳ заводи коркари ширинбие бароварданд. бинед аввал таҳлил мекунанд, баъд онҳо аллакай бозори худашонро фурӯши ширинбие доранд. Масалан имрӯз 1 кило ширинбие $5 харанага, аз он дору тайёр карда $1000 фоиди нақд мегиранд. ҳолон ки бинед дар Тоҷикистон чӣ қадар гиёҳҳо ҳаст, мо чӣ қадар метавонем корхонаҳои саноатӣ созем, пеш барем ва кишту кори ваймонем. Фақат масалан имрӯз канде гирем, пага хуш мешавад, аллакай вай бозор ҳам нест мешавад. ҳар як соҳибкор, ҳар як масалан ҳозир аъзони ҳукумат агар хоҳам, ман олим ҳастам, барои ман фарқаш нест ки ман барои Тоҷикистон кор мекунам, барои Россия, барои Англия, кадом мамлакат, кадом инсоне ки мехоҳад дониши мана истифода барад, ман тайёр ҳастам. тарзи истифодаи гиёҳҳо, омӯзиш зиёд кардам, омӯзонам ва тарзи солимия нигоҳ доштам. мана мо аллакай омӯдем дар ҳамин бемористон утоқи тоза кардани ҳуқна кардан, яъне шустушӯи рӯдаҳои ташкил кардем ки бисёр одамо санатори шоҳанбарӣ мераванд. ва мо метавонем ки дар оянда ҳар як инсон дар хонаи худаш ҳамин корро кунад ки ҳоҷати авора шудан як ҷо навбат ба истон нашуду, ҳамина омӯзонем дар хонаи худашо кунанд. масалан ҳар як инсоне ки имрӯз сохтмон мекунад, пеш аз сохтмон бояд аввал ҳоҷатхона созад. чизи асосӣ барои саломатӣ ин тозагӣ, истифодаи об, ҳамин чизо ҳаст. масалан дар Тоҷикистон дар ду конгресси об, конгресси байнахалқӣ гузашт ва ман як китобе нависидам бо номи «Вада дарожи золота». чизи аз ҳама қимат агар имрӯз гӯем барои инсон тилло не, об ҳаст. одам 10 кило тилло дошта бошад, дар ягон биёбон афтад, об набошад, аз беобӣ бадани вай аз об маҳрум мешавад, хун захм мешавад, мемурад. барои ин бояд мо обро ҳифз кунем, тозагӣ нигоҳ кунем. оби ободӣ, табиат, ҳама чӣ бо об вобастагӣ ҳаст. ҳатто сангам дар таркибаш об дорад. ҳама чизе ки дар табиат ҳаст, об хити вобаста ҳаст. гулу гиёҳу ҳама чизе ки мо мебинем. як тавсеяи ман дар телевизори Сафаниям гуфтам, ҳар як шахсият ки аз хоб мехезад, ҳатман бояд дили наҳор аз 200 то ним литр обо нӯшад. чунки оби дар бадан буди шаба бухор мешавад, хун ғафз мешавад. ман қаблан ҳамчун духтури бемориҳои қалб, кардиолог, касалобо дорои хуни сӯғ мекардагӣ таъин мекардам. имрӯз фақат обо таъин мекунам. агар ҳамон раҷаи обнӯшӣ инсон истифода кард, бисёр проблемаҳо ҳал мешавад. хош, барои ҳаминам бояд ки ҳамкорӣ бошад, илман одамо бо омӯзондан дар кор барои пешравии ҷамъият. дар суҳбат ба мо бемороне ки айни замон дар маркази саломатии наҷоти ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ табобат мегиранд, изҳор доштанд ки муолиҷаи табиби варзида дарди моро дармон бахшида истодааст. ман Юсуфов Кароматилло, зодаи шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Чорсу, муддати 5 рӯз шуд ки дар беморхонаи наҷоти ноҳияи Румӣ мебошад. мо аз он бениҳоят миннатдорем ки дар муддати 5 рӯз аллакай беморӣ барои шифо ёфтан беҳбудиҳо ба чашм мерасад. инчунин барои дастгирӣ кардани чунин як маркази ташхиси бемориҳои ҷумраҳӣ, барои сохтани ин бемориҳо аз ҷаноби олӣ ниҳоят миннатдорем. чанд сол боз ки касалии сутунмона маро азоб медиҳад. баробари фаҳмидани реклама мо ба беморхонаи марказии ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ омадем. 3 рӯз шуд ки дар ин ҷо мо табобат гирифта истодаем. дар давоми 3 рӯз хело худро ман навз ҳис карда истодаам. барои чунин як кори азиме ки дар ин ноҳия ташкил кардам,
ما مناداری خود را بیان میکنیم. табобат бо усулҳои сӯзанзанӣ ва маҳз вобаста ба бемориҳо аз тарафи мутахассисони варзида ба сомо расонида мешавад. устод мулло зуҳур тоҳирӣ андешаеро тақвият медиҳад ки табиби ҳар шахс пеш аз ҳама худи ӯст. дар ин маврид фармудаи шоир ба ёд мерасад: табиби ман ба ғайри ман касе нест, ҳабиби ман ба ғайри ман касе нест. ман аз ин умрфарсоӣ бидонам, рақиби ман ба ғайри ман касе нест. мо рӯзи дуюм аст ки дар ин марказ кор кардем. аллакай ҳудуди 15 нафар дар инҷо омадам. албатта оҳиста оҳиста хоҳишмандҳо хеле зиёд ҳастанд. масалан аз вилояти суғд, аз помир, ҳатто аз хориҷи кишвар. мана аз москва як-ду нафарам ман ба занг задам. ман гуфтам хоҳишто бошад, ман дар фалон ноҳия ҳастам, дар ҳамин ҷа чӣ тавр масалан бо мо вохӯрда мешавам. хай умуман ки беморхонаи сохтан ин бояд худаш пӯшонад, худаш ободиша нигоҳ дорад. агар як соли дига инҷа кор накунад, бо як маблағҳои зиёд дар кор ки ина аз сари нафт таъмир карда корро пеш бурдан дар кор. бахтиёр ки имрӯз дар тоҷикистон ва берун аз он шӯҳрат пайдо кардагӣ бо воситаи стумӯҳра табобат кардан. одамое ки грижа дист қазваноштинг мегӯн стумӯҳра қити вобастагӣ ҳаст. дуюмаш хош ин хеле овозаи баланд аст. албатта ман як китоб нависидам бо номи рак табобатшаванда аст ва имрӯз ман ина аз ҷиҳати илмӣ исбот карда истодам ки аллакай ҳамон дар тибби мо як хатогӣ бисёр бузург вуҷуд дорад ки аксар бемориҳое мегӯянд ки табобат нашаванда. аллакай вақте ки дар зершуури инсон ҳамин калима пайдо шуд, мегӯд ман табобат намешавам, ман мемурам ва ҳатман тез мемурад. ин албатта хатогии духтуро ҳаст. табиб мурдан ҳам қарзу ҳам фарз мегӯяд. ва масалан ман як рубои аналоги рубои Сино нависонда будам ки 40 сол боз ман дар амал бо одамону ҳам аҷал, аммо наёфтам доруе дармон кунад дарди аҷал. мо хоҳем нахоҳем як рӯз бо ин дунё падруд мегӯем, лекин ман як барномаи дига сохтагӣ ҳастам ки чӣ тавр инсон бояд 100 сол умр бинад, бемор нашавад. ва ин китобам бо номи как прожить 100 лет чоп шуд ҳам дар Россия, ҳам дар Тоҷикистон. ва инам илм аз омӯзиш ҳаст. ҳамин оддитарин одоби муошират, хурду хӯрок, ҳаракат, ҳаминам ин одамои омӯзондан дар кор. барои ҳамин одамое ки масалан дин қати бисёр кор мекунанд, ҳамин дини ислом аз як ҷиҳат хеле хусусиятҳои табобатӣ дорад. ҳамон намозе хондан, шистану хестан, чапу рост гаштан, ин гимнастика барои чашм, ҳаракат барои зонуҳо, шустушӯи бадан, тозагӣ, ҳаминам барои солим нигоҳ доштан. ҳамин ҳазрати муҳаммад масалан ҳамин чизҳои пешкаш кардагӣ. ва имрӯз ман албатта як бисёр китоби дар сатҳи ҷаҳонӣ нависта истодам бо номи религия, культура и здоровье. дин, санъат ва солимӣ. масалан санъат мо ҳам мерем сурудҳое гӯш мекунем, мусиқое гӯш мекунем. инам табобатӣ дорад. албатта мардум мерад, хурсанд шуда мебиёд, бо воситаи хурсандӣ дардҳо нест мешавад. саҷда кардан, узр пурсидан, ҳамин тарбия ҳаст. вақте ки мо дар як чорчӯба худмо муҳофизат мекунем, албатта ҳисоби ҳозир ман дар Кавказ кор карда истодам. умуман республикаҳои Кавказ, Догистон, Чечня, Ингушетия. чунки кавказки далгалиети мегуфтам ман сабаби ҳамин дарозумрии мардуми ҳамон ҳозир омӯхтодем ки барои чи одамои онҷо то 150 сол умр мебинанд. албатта ҳама не, кам ҳоло мо бо чанд одамое ки 97 сола, 100 сола, 95 соле ки ҳоли кор карда истодааст, ҳамсӯҳбат шудам. аз онҳо баъзе чизҳои хубе гирифтам ки дар оянда китобҳо чоп мешавад. ҳамин агар шумо бинед ин омӯзиш аст. мана имрӯз бо дастгирии президент ҳамин беморхона сохта шудааст. дар тамоми масалан Москва меред, Москва ҳамон бемористони он фарқ надорад. дар наш оби гарм, оби хунук, кондитсионер мондагӣ, ҳама шароит дар ҳамин ҷо ҳаст. лекин мутахассис нест. барои ҳамин бояд мо кадр тайёр кунем, мутахассис тайёр кунем ки вай кор карда тавонад. хош, мана мо дар ҳамин чанд рӯзе ки ҳаминҷо ҳастем, ман аллакай духтурое гуфтам, кадомат хоҳиш дошта бошӣ, биё мо майлу рағбатат бошад омӯзонем ки ту ҳаминҷо давоми кори мо давом ти технологияи кори мо қатем. мана барои ҳамин мо чӣ мехоҳем? ҳамин мардуми вилояти Хатлон солим бошанд, умри дароз бинанд, нисбати якдигар меҳрубон бошанд. аз ҷанг ягон фоида нест. ҳазорон одамон мурданду рафтанд, ҳазорони дигар хурданду рафтанд,
ҳазорони дигар на хӯрда бурданд, дигарҳо аз ҳасад мурданду рафтанд. ором гузар э раҳгузар, бар ин макон боре нигар, мо меравем назди худо, оромгоҳ аст ҷои мо. бисёр одамо барои давлату савлату дигар чиз мешаванд. Масалан ягон кас дар он дунё ягон чи ҳамроҳи худаш намебарад. рӯбои дигар ҳаст ки нависондам ки миёни одамон шӯришу савдо, миёни одамон тақсими дунё, хӯрад шахсе сари шахси дигарро, ки гӯи он намемурад зи дунё. мо ҳама миранда ҳастем, албатта фақат меҳр, муҳаббат, дӯстӣ, рафоқат пойдор мемонад, ҳар як ақидаи обод кардани ҷамъият. ва барои ҳамин агар одамҳо масалан созанда бошанд, он ҷамъият обод мешавад. як солҳо масалан ҳозир мудири шӯъбаи тандурустии вилоят Саъдулло Малаев шогирди ман ҳаст. вақте ки омода ман гуфтам ки ободӣ кун боғ дигар чиз, оварда як боғ сохтааст, нишон дод ҳудуди 2 гектар. аз вай ҳама қадар чиз нашуна монда. ин вазифа масалан баъди 3 сол 5 сол бо аз даст мерад. як кас мегӯфт фалончи обод кардааст. агар дар ҳар як ноҳия масалан 20 кас 30 кас ҳамин хеле боғ обод кунад, аллакай бинед муҳит, нафас аз он ҷо кислород ҷудо мешавад, ҳавои тоза мекунад, табиат зебо мешавад, ҷамъияти мо пеш мерад. созандагӣ бояд бошад. дар ин президент дар ҳар як баромадҳои худ ҳамина пешкаш мекунанд, гап мезананд. неки афсус ки дар дунё тарозу ҳаст, одамои бадбин, бахил, ҳусудхӯр ҳастанд, одамои ободкор ҳастанд. бояд ки мо майнии фикри онҳо ҷудо кунем. масалан ман як китоб нависондагӣ ҳастам бо номи 100 болезнь 100 лечений, 100 бемориҳои муносибати байни одамо, бадбинию, бахилию, ҳусуду дигар. чӣ хел ҳамоно тоза карданда кор. ҳама чӣ аз шуури инсон вобастагӣ ҳаст. мо фикр мекунем масалан имрӯз телевидениям ҳаминҷа шумо омодед ки як хабари хуш баред, як информатсия хуб барои солимгардонии ҷамъият хеста омодед бо воситаи шуур. барои ин бисёр хуб мешуд ки бисёртар мо бо ҳамин дарсҳои одаму одамгарету созандагӣ бисёртар шавад. дар ҳамун сурат ҷамъияти мо пеш мерад.